салом бинандагони азиз, иқтисоди ҷаҳон дар ҳолати тағйирёбии доимӣ қарор дорад. имрӯз дар барномаи мо таҳлил, далел ва воқеият дар бораи мушкилоти иқтисодии замони муосир пешкаш мегардад. имрӯз иқтисоди ҷаҳонӣ бо як қатор муаммоҳои ҷиддӣ рӯбарӯ аст, ки ба зиндагии ҳар як инсон таъсири мустақим мерасонад. аввал, болоравии сатҳи таваррум яке аз мушкилоти асосӣ ба шумор меравад. дар бисёр кишварҳо нархи маҳсулоти ғизоӣ, сӯзишворӣ ва хизматрасониҳо афзоиш ёфта, қобилияти харидории аҳолӣ коҳиш ёфтааст. дуюм, қарзи давлатӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ бо суръат меафзояд. кишварҳои рушдёбанда ва ҳатто давлатҳои пешрафта маҷбур мешаванд барои пӯшонидани хароҷот қарз гиранд, ки ин метавонад дар оянда ба буҳрони молиявӣ оварда расонад. сеюм, ноустувории бозорҳои молиявӣ нигарониро зиёд кардааст. тағйирёбии хурби асъор, пасту баланд шудани нархи саҳмияҳо ва сармоягузориҳо ба эътимоди соҳибкорон ва инвесторҳо таъсир мерасонад. чорум, танишҳои геополитикӣ ва ҷангҳо рушди иқтисодиро сус мекунанд. маҳдудиятҳои иқтисодӣ, таҳримҳо ва қатъгардидани занҷираҳои таъминот ба иқтисоди ҷаҳон зарбаи ҷиддӣ мерасонанд. панҷум, тағйирёбии иқлим ба иқтисод таъсири манфӣ дорад. офатҳои табиӣ, хушксолӣ ва камшавии захираҳои обӣ бахшҳои кишоварзӣ ва саноатро зери хатар мегузоранд. коршиносон бар он назаранд, ки ҳалли ин муаммоҳо ҳамкории байналмилалӣ, сиёсати дурусти иқтисодӣ ва истифодаи инноватсияҳоро талаб мекунад. танҳо дар сурати ҳамгироии давлатҳо метавон рушди устувори иқтисодиро таъмин намуд.